қисми чилуми гуфтори романи фирдавсӣ каромот ва кашфиёти шайх. шоҳномаро маликушшуаро ба фақир оварда буданд. мутолаа кардам. дар вай чизҳое дидам ки динро рахна мекунад. ба қабули султон омада сари гуфтугӯро боз кард шайх Маҳамшод ва сатрҳои аз шоҳнома навишта гирифтаашро як як хонда маънидод кардан гирифт. дар бораи фикраи аввал гуфт: ин сухан инкори руъят аст. аълоҳазрат ва мункирони руъят муътазилиёнанд. бидъати маҳз. бидуни шак ин Абулқосими Фирдавсӣ ё худаш муътазилист ё ки баъзе эътиқодоти муътазилиро мепазирад. шайх боз ин мисраҳоро хонд: нигаҳ кун ба ин гумбази тезгард ки дармон аз ӯй асту зӯ низ дард. аз ӯ зор гардӣ, аз ӯ сарфароз, ва аз ӯ дон фузуниву ҳамзу ӯ ниёз. ин фиқра далелест бар фалсафӣ будани шоир. ҳукм кард шайх: таълими фалсафиён исноди ҳаводис ба фалак мекунад. ҳар ҳодисае ки дар ҷаҳон рӯй медиҳад, эшон онро аз таъсири фалак медонанд, на аз иродаи худованд. гӯянда боз аз варақи китобаш ду байти дигар хонд: на гашти замона бифарсоядаш, на аз ранҷи тимор бигзоядаш, на аз ҷунбиш ором гирад ҳаме, на чун мо табоҳӣ пазирад ҳаме. сарвари дин аз ин мисраҳо даҳрӣ будани Фирдавсиро дарёфт. эътиқоди шоир бар он аст ки, каромат кард шайх, ҳаракоти афлок ва авзои улвиёт яксон хоҳад монд, яъне олами боло, сайёраҳо аз гузашти айём ҳеҷ гуна тағйирот намепазиранд ва ин мазҳаби даҳриён аст. аз маънии мисраҳои зерин: агар чашм дорӣ ба дигар сарой, ба назди набию васӣ гир ҷой. гарат зи ин бад омад гуноҳи ман аст, чунин асту ин расму роҳи ман аст. олими дин рофизӣ будани Фирдавсиро кашф кард. шоир баъд аз набӣ фақат ба Алӣ имон дорад. халифаҳои рошидин, саҳобаҳои пайғамбари ислом, Абубакр, Умар, Усмонро намешиносад. мункири вилоят ва хилофати онон аст. чунин аст мазҳаби нопоки шоир. аслан шииён ҳама рофизианд. муриди тоҷдор ҳарчи пираш мегуфт, ҳамаро бечуну чаро қабул мекард. Маҳамшод аз боргоҳи султон ба хонаи худ баргашта унсуриро ба наздаш талабид. маликушшуаро омада буд ки шайх ба вай ҳамон фиқраҳоро хонда маънидодҳояшро такрор кард. унсурӣ ба он қадар гуноҳони даҳшатнок гунаҳгор карда шудани Фирдавсиро чашм надошт ва чун донист ки шайх маънидодҳои худро ба шоҳ баён кардааст, сахт мушаввашхотир шуд. фоҷиаи Тоҳириро ки дар он қарибӣ рӯй дода буд, ба хотир оварда дар ваҳшат афтод. Тоҳирӣ ном марде дар Ғазнӣ пайдо шуда буду худро Саид меномид ва мегуфт ки намояндаи султони Миср мебошад. маъмурони шоҳ ӯро боздоштанд ва таҳқиқ карданд. маълум шуд чанд ҷилд китоб бо вай аст ки дар онҳо аз таълимоти ботиния баҳс меравад. бо амри султон шайх Маҳамшод бо вай мунозира кард. дар мунозира он мард Саид буданашро исбот карда натавонист. шайх бо фатвои хун ӯро мубоҳ кард.
шоҳ кори ӯро ба худи Маҳамшод гузошт. Маҳамшод ӯро бо дасти худаш ба қатл расонид. шайхи бузургвор, ки куштани қарматиёнро савоб медонист, савобро пурра ба худаш гирифт. маҳмуд сахт побанди корҳои диния, султони адолатпеша ва раъиятпарвар, дар сурате ки қаҳтзадагони Хуросон аз гуруснагӣ ҷон меканданд, ба роҳзанони бодияҳои Арабистон барои он ки дар роҳи ҳаҷ роҳзанӣ накунанду ҳоҷиён беҳаросу бим аз Хуросон ба тавофи Каъба рафта тавонанд, ҷувол ҷувол зару сим дода, уламои динро санохони худ кард. пайваста тиловати Қуръон менамуд. аз кохи фирӯзи худ то масҷиди Арӯси Фалак роҳи пинҳонӣ созонда буд, то битавонад ба осонӣ дар намози ҷамоат ҳозир шавад. дар масҷид мақсурае барои худ дошт, ки дар вай беташвиш машғулоти ибодат мегардонид. воқеаи Тоҳирӣ таъқиби қарматиёнро шадидтар карда буд. унсурӣ тарсид, ки ҷӯши таассуби динӣ мабодо бо Фирдавсӣ ҳам фоҷиае рӯй диҳад. ҳазратам пеш аз арза кардани ин маънӣ ба султон, аввал бандаро аз он огоҳ мекарданд беҳтар буд. гуфт ӯ ба шайх: маъзарат мехоҳам ҳазрат, он тавр ки банда фаҳмидам, дар таъбири фикраҳо муболаға рафтааст. гумон намекунам, ки шумо қатли Фирдавсиро мехоста бошед. вазифаи уламо, ки ин фақир аз зумраи эшонам, маънои ниҳонии навиштаҷотро ошкор ва назди султон бидуни реву риё баён кардан аст. агар дар маонии он навиштаҷот аз назари дин шубҳае бошад, ман гумон накарда будам, ки дар шоҳнома ин миқдор бидъатҳо бошад. шумо ба банда бовар надоред? чаро бовар надошта бошам? охир ҳазратам сарвари дин ва олими гузаро ҳастанд. аммо банда шак дорам ба ин ки як фард ҳам мӯътазилӣ, ҳам фалсафӣ, ҳам даҳрӣ ва ҳам рофизӣ бошад. шак наёрад, одами даҳрӣ метавонад мубталои чандин бидъат бошад. на ҳазрат, маъзарат мехоҳам, маътасуф дар таъбири абёт хеле муболиға рафтааст. агар ба Фирдавсӣ ҳукми қатл барояд, хуни ноҳақ рехта хоҳад шуд. банда мӯътақидам, ки шоир мустаҳиқи чунин ҷазо нест. маликушшуаро аз бурданаш шоҳномаро назди Маҳамшод сахт пушаймон шуда буд. маҳамшод одатан ҳеҷ гуна нуқтагирӣ ё эродеро ба ҳукми шаръии худ қабул намекард. эроди маликушшуаро ҳам албатта ба вай хуш наёмад ва ҳатто қаҳрашро овард. аслан вай унсуриро дӯст намедошт. аз илтифоти хоси султон ба унсурӣ ва аз зару сими фаровоне, ки маликушшуаро ҳар бор ба подоши қасидаҳояш аз султон мегирифт, ҳасад ва рашк мебурд. ӯро чашмгурусна, тамаъкор ва ҳасис мешумурд. ӯ қарор дод, ки ба бидъати абёти Фирдавсӣ шак овардани унсуриро ба шоҳ маълум ва аз мудохилаи ӯ ба умури диния шикоят кунад. ҳамон рӯз дар намози пешин дар мақсураи масҷид, ки он ҷо Маҳамшод ба намози шоҳ имоматӣ менамуд, ӯ дар ин бора сухан ба миён овард. одатан баъд аз намоз дуяшон фурсате аз сари ҷойнамоз нахеста, каме аз ҳар бобат суҳбат мекарданд. чунон ки ба аълоҳазрат гуфта будам, шикояташро сар кард шайх. маликушшуаро шоҳномаро худашон ба фақир оварда буданд, ки бубинам мабодо
абиёте хилофи дин дошта бошад. фақир он чиро ки дар достонҳо хилофи дин дидам ба аълоҳазрат арз доштам ва ба маликушшуаро ҳам маълум кардам. эшон ба дурустии мулоҳизоти фақир шак оварда эродҳо гирифтанд. ба ақидаи эшон ин фақир яъне ман дар бидъати абиёте ки ба самъи ҳумоёнӣ расонида шуд муболаға кардам ва ҳолон ки шуморо зотан таваҷҷӯҳашон беш аз ҳар чиз ба фасоҳати ашъори ҳамдигар, ба ташбеҳот ва истиёроти шоирона аст. биноан алай гоҳо ба маонии ботинии ашъор мулоҳиза намекунанд ва ҳамчун маликушшуаро ба кори уламои дин мудохала ва ба аҳкоми шаръӣ мухолафат меварзанд. султон ба маликушшуаро назари нек надоштани шайхро медонист. бинобар ин ба гуфтори ӯ чандон аҳамият надод ва ҳамчунин донист ки унсурии нармдил аз тарси он ки мабодо фирдавсии пир ба ҷазову уқубате гирифтор шаваду дилаш беқарор шудааст. вале бо вуҷуди ин эътимоди султон ба ҳукми шаръии шайх кам набуд. ӯ ба имом ва пири худ ихлосу эътиқоди тамом дошт. ҳақ бо шумост пирам, аз маликушшуаро наранҷед. мефармоем ки ӯ дигар ба умури диният дахолат накунад. инро гуфта султон суханро кӯтоҳ карду бархост. одатан шоирони дарборӣ то худи султон онҳоро талаб накунад ба наздаш намерафтанд, вале ин бор унсурӣ худаш ба дарбор рафта ба арз расонид ки муҳиме пеш омадааст ва ӯ таманно дорад султон ба карами хусравона ӯро якчанд дақиқа дар хилват қабул намояд. қабул ёфт ва пеши султон замин бусида дар изтиробу ҳаяҷон гуфт: шунидаам ҳазрати шайх аз шоҳномаи фирдавсӣ якчанд фиқраро ба маънии рофизиву даҳригӣ таъбир кардаанд, аммо банда мӯътақидам ки дар таъбирашон муболаға рафтааст, зеро дар он фиқраҳо услуби баён аз хусусияти каломи мавзун ва аз тақозои вазну кофия аст, на аз андешаву шуъур. ҷилваҳои шеъру шоирӣ асту бас. бадмазҳаб аст фирдавсӣ. аз курсӣ бархоста бо оҳанги итоб гуфт султон: шиаи мутаассиб, мазҳабашро таблиғ мекунад, ба суннат рахна мезанад. қарматиёну исмоилиён аз шиа бармеоянд. ба ҳар ҳол шайх беҳтар медонанд. шумо чаро ба ҳукми эшон мухолафат кардед? ба умури диния мудохала набояд кард. шоҳномаро мо пазируфтем, вале ҳар он чӣ аз он бӯи бидъат меояд, онро фирдавсӣ бояд аз китобаш берун кунад. боз ӯ қариб буд фармояд ки ҳар чӣ аз муфохарати нажоду насаб дар шоҳнома аст, шоир онро ҳам аз китобаш берун кунад, вале худдорӣ кард. шоҳ дар ин мавзӯъ бо ҳеҷ кас сухан гуфтан намехост. пирсак зуд аз ман шикоят кардааст. маҳамшодро дар назар дошт, ба дилаш гуфт: унсурӣ. худи ҳамон рӯз вазир майвандӣ ҳам ба боргоҳ омада ба султон достони сиёвуш ва хати ба исфароинӣ фиристодани шоирро нишон дод. шоҳ бо ҳайрати хашмолуд гуфт: робита бо исфароинӣ? ин тӯҳфаашро ба вай чӣ гуна расонидааст? пинҳонӣ ба наздаш рафта бо вай дидор кардааст шоҳам. дидор барои чӣ? бо чӣ мақсад?
пурсид султон. мегӯяд барои ҳолпурсӣ ва сипосгузорӣ дар Тус ӯро бо хоҷа мулоқот воқеъ шуда, хоҷа ба вай меҳрубонӣ карда ва шояд атое ҳам бахшида бошад. акнун хоҷа агарчи мағзуб ва хоназиндон ҳам бошад, Фирдавсӣ зиёрати ӯро лозим донистааст. оё напурсидӣ ки агар мақсудаш фақат ин буда ва сирри дигаре дар миён набудааст, чаро ба дидани хоҷа иҷозат напурсид ва пинҳонӣ рафт? зоҳиран мехостааст ки бо вай дидор карданаш махфӣ монад. чаро тафаҳҳус накардӣ? оё гумон намекунӣ ки дар паси зиёрат мақсуди дигаре ҳам будагист? гумон ҳаст, шоҳам, боз тафаҳҳус хоҳад шуд. ҳарду дар чӣ бора гуфтугӯ карда бошанд, напурсидӣ? Исфароинӣ албатта аз мо бояд бадгӯӣ карда бошад. ҳардуро бозпорс бикун, хоҷаро истинтоқ бикун. вай албатта рост нахоҳад гуфт. шиканҷа бикун то бигӯяд. фармон мебарам, султонам. боз арзи дигар ҳаст. Фирдавсӣ ба дидор кардан бо Ҳусайни Қутайб иҷозат хостааст. шоҳ ба вазир бо назари тааҷҷуб нигарист. аммо хоҳишаш пеш аз он буд ки бидонад ки мо аз дидор кардани ӯ бо Исфароинӣ хабар дорем. донист ки хоҳишаш аҷиб ва беҷост, узр хост. чӣ магар вай барои он омадааст ки бо хоинони давлати мо дидор бикунад бо баҳонаи тақдими шоҳнома? ӯро бо Қутайб чӣ муносибат? Қутайб он гоҳ ки ҳокими Тус буд, Фирдавсиро ҳимоят карда ба вай ато бахшида будааст. султон андешаманд шуд ва хомӯш монд. вазир вақти баромаданаш дар дами дар истоду боз гуфт: воқеан Фирдавсӣ аз шоҳнома достоне ба амири Қаҳистон бахшида, ровии шоир онро бурда, амир барои шоир 1000 динор сила ва 1 аспи хуб фиристодааст.